дастовардҳои назарраси соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар дар тӯли 34 соли соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон, ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдак, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ, истифодаи сарфакоронаи қувваи барқ ва пардохти саривақтии маблағи қувваи барқи истифодашуда ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз дар мулоқоти судяҳои суди вилояти Суғд бо сокинони ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров матраҳ гардид. Фахриддин Зарифии муовини раиси суди вилояти Суғд доир ба тағйиру иловаҳо ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шуда, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ, шарутҳои фароҳамовардаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисмҳои низомии ҷалби ҷавонон ба касбу ҳунаромӯзӣ ва хизмати модар ватан ба иштирокдорон маълумот дод. Стратегияи миллии муқовимат бо коррупсия ва терроризму экстремизм дар маърузаи судяи суди вилояти Суғд Аҳмадзода Фирӯза ба сокинону намояндагони касбу кори гуногуни ҷамоати деҳоти Ёва шунида шуд. Дар идомаи мулоқот Абдуаҳад Ғафорзода судяи суди вилояти Суғд дар баромади худ доир ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдак, уҳдадориҳои волидайн ҳангоми пошхӯрии оила, ҳамкории волидайн бо муассисаҳои таҳсилоти миёна, нақши муассисаҳои таҳсилоти миёнаи томактабӣ ва миёнаи умумӣ дар таълиму тарбияи кӯдак, истифодаи сиёсати инсонпарваронаи асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ баромад намуд. Дар идома сокинони ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба намояндагони ҳифзи ҳуқуқ саволҳо дода ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. мо сокинони ҷамоати Ёва дар мулоқоти кормандони мақомоти судӣ иштирок намудем. Ин маълумотҳоро мо бо сокинони маҳалла мерасонем ки то ки онҳо ҳам огаҳ бошанд. Қудратло Раҳматлоев, Саидулло Арслонов, ахбор.